дар ноҳияи Данғара ситоди ҷумҳуриявӣ амалиёти пешгирӣ аз сӯхтор 2025 дар мавзӯи риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор дар дарави ҷамъоварии ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво бо иштироки намояндагии Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шуъбаи назорат ва ташкилии ҳаракат дар роҳи бозрасии давлатии автомобилӣ, Вазорати корҳои дохилӣ, мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилоят, роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилоят, сардорони қисму ҷузъу томҳои раёсат ва дигар масъулону шахсони мутасаддӣ иштирок доштанд. Гуфта шуд, ки дар мавсими ҷамъоварии ғалладонагиҳо ва хӯроки дурушти чорво ташкил ва гузарондани ситоди ҷумҳуриявӣ амалиёти пешгирӣ аз сӯхтор 2025 бо ҷалби васеъи кормандони соҳа, сохтору мақомоти ҳамоҳангсоз, хоҷагидорон ва масъулони соҳаҳо аз иқдомҳои ба маврид ва пешгирикунандаи хавфу хатари сӯхтор ба ҳисоб меравад. Зеро риоя намудани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ҳангоми ҷамъоварии ғалладонагиҳо ва хӯроки дурушти чорво, пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор дар ғалазор ва мавзеъҳои сералаф аз вазифаҳои меҳварии оташнишонон ва дигар мақомоту сохторҳои ҳамоҳангсоз маҳсуб ёфта. Дар ин замина мебояд сатҳи маълумотнокии хоҷагидорон, ронандагони техникаву мошиноолоти дар чунин маъракаҳо истифодашаванда баланд бардошта шавад. Зимни баргузории ситод зикр гашт, ки ҳамасола дар кишвар аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилояти Хатлон дар масоҳати ҳазорҳо гектар кишти ғалладонагиҳо ва хӯроки дурушти чорво ба роҳ монда мешавад. Бо мақсади таҳкими бехатарӣ аз сӯхтор дар мавсим бояд тадбирҳои муҳим аз ҷумла корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни хоҷагидорон ва ронандагони воситаҳои техникие, ки ба дарав, ҷамъоварӣ, кашонидан ва захираи ғалладонагиҳо ва хӯроки дурушти чорво сафарбар мешаванд, ба роҳ монда шавад. Дар иртибот ба муҳимияти ин масъала ба масъулин дастур дода шуд, ки дар ҳар як шаҳру ноҳия корбариро дар ин самт дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда аз ҳодисаҳои сӯхтор пешгирӣ намоянд ва ба талаф ёфтани ғалла ва хӯроки дурушти чорво роҳ надиҳанд. ҳадафи асосии ҷамъшавии ҳамаи ҷузъу томҳои сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ, Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамоҳангсозии мақомотҳои ҳизби ҳуқуқ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, агентии хоҷагии ҷангал ва Вазорати кишоварзӣ ин дар беталаф ғун доштани ҳосили зироати ғалладона ва хӯроки дурушти чорво мебошад. Дар партави дастури супоришҳо ва санъатикунонӣ бо суроати мамлакат дар баъзаи хадамоти давлатии оташнишонӣ маркази васлу насби нақлиётҳои оташнишонӣ ташкил карда шудааст, ки метавонад хадамоти давлатии оташнишонӣ бо техника ва таҷҳизотҳои замонавӣ васл насб намояд ва барои истифода дар ҷузъу томҳо сафарбар намояд. Дар ҷараёни семинари машваратӣ вобаста ба роҳу воситаҳои пешгирӣ намудани хавфи сар задани сӯхтор маълумот пешниҳод гардид. Ҳамчунин иштирокдорон аз намоишгоҳи техникаву нақлиётӣ сӯхторхомӯшкунӣ, таҷҳизот ва олоти гуногуни сӯхторхомӯшкунӣ боздид намуданд. имрӯз дар ноҳияи Данғара вилояти Хатлон бо ташаббуси Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон семинар машварати ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи амалиёти пешгирии сӯхтор дар мавсими дарав, ҷамъоварии зироатҳои ғалладона ва хушоки дурушти чорво баргузор шуда истодааст. Мақсад аз баргузории чорабинии мазкур пеш аз ҳама омӯзиши талаботҳои қоидаҳои назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор дар мавсими оташтаҳдидкунандаи сол мебошад. Дар қисмати дигари кори ситоди ҷумҳуриявӣ амалиёти пешгирӣ аз сӯхтор 2025 дар ин мавзеъ аз ҷониби оташнишонон машқи тактикии оташнишонӣ гузаронида шуда, ҳолати бартараф намудани сӯхтор дар ин мавзеъ ба ҳозирин амалан нишон дода шуд. Тибқи нақшаи таҳмилӣ гӯё дар ғалазор сӯхтор ба амал меояд ва баробари огоҳӣ пайдо намудани оташнишонон ба ин мавзеъ ҳайати навбатдории оташнишонон нақлиёти сӯхторхомӯшкунӣ сафарбар карда шуд. Зимни гузарондани амалиёти мазкур оташнишонон бо чолокии хоси касбӣ нақлиёти сӯхторхомӯшкунӣ, рӯдаҳои оташнишонӣ, моеъи махсус ва дигар роҳу воситаҳои пешбинишудаи сӯхтори шартиро бартараф намуданд.
раванди ин амалиётро иштирокдорон мушоҳидакорона назорат бурданд. лозим ба зикр аст ки ташкил ва гузарондани чунин тадбир имкон медиҳад ки дониш ва маҳорати касбии оташнишонон баланд бардошта шавад ва аз ҷониби дигар сохтору мақомоти ҳамоҳангсоз аз вазифаҳои ба уҳда доштаашон дар чунин ҳолат хубтар огоҳ бошанд.